маълумоти маркази обу ҳавосанҷӣ дар вилояти Суғд ва бино ба пешниҳоди шабакаҳои иҷтимоии интернет обу ҳаво дар ҳудуди вилояти Суғд рӯзҳои ҷумъа, шанбе ва якшанбеи ҳамин ҳафта нисбатан сард шуда, шабона дар водиҳо аз -5 то -10 дараҷа хунук ва рӯзона аз +1 дараҷа то 0 дараҷа гарм ба қайд гирифта шуда, шамол аз самти шимолу шарқ аз 1 то 6 метр дар ҳар як сония ҳангоми рӯзона ва шабона аз 2 то 6 метр дар ҳар як сония мевазад. Шурӯъ аз 22 январ, яъне ҳамин рӯз, дар бархи аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳаво сард шуда, барфи зиёд борид. ин дар ҳолест ки як рӯз қабл, яъне санаи 21 январ, ҳаво дар водиҳо аз 10 то 14 дараҷа гарм буд. вазидани шамоли сахти шабҳангом дарак дод ки ҳоло зимистон ҳукмфармост ва чунин вазъияте ба амал омада ҳамаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ аз ҷумла роҳдориву нақлиётӣ, барқу обтаъминкунӣ ва дигар ташкилоту корхонаҳои иҷтимоиро ҳушдор сохт ки бо истифода аз тадбиру чорабиниҳои омодагӣ ба давраи зимистон ки тибқи қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси вилояти Суғд оид ба таъмини фаъолияти мунтазаму самарабахш дар давраҳои тирамоҳу зимистон амалӣ гардида буд, сардиҳоро бе мушкилӣ ва садамаҳои соҳавӣ паси сар намоянд. яъне аз маҷмӯи чорабиниҳое ки вобаста ба омодагӣ ба давра дар соҳаҳо амалӣ гардида буд, сари вақту бо мақсад истифода баранд ва дар ин самт фаъолияти муассисаву ташкилоти соҳаи роҳдорӣ, нақлиётӣ муҳим аст. гурӯҳи эҷодии мо дар кӯчаву хиёбонҳои маркази вилоят шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳолати роҳдорӣ ва ҳаракати нақлиётро дар ин марҳила мушоҳида намуда ба навор гирифт. бино ба иттилои масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои нақлиётгард дар шаҳри Хуҷанд, барои ба эътидол овардани вазъи роҳҳои нақлиётгард шурӯъ аз соати 4 субҳ дар кӯчаҳои протоколӣ ва аҳамияти маҳаллидоштаи Исмоили Сомонӣ, Гагарин, Фирдавсӣ, Камоли Хуҷандӣ ва ғайра то 200 тонна маводи зидди лағжиш пошида шуд. дар ин тадбир то 10 нафар мутахассисон бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ширкат варзиданд. таъкид ба маврид аст ки аз ҷониби муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои нақлиётгарди шаҳри Хуҷанд дар доираи амалисозии самту талаботи қарорҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ва раиси вилояти Суғд ва дар асоси нақша чорабиниҳо 500 тонна маводи зидди лағжиши омехтаи қуму намак омода ва захира карда шуда буд. то 30 нафар мутахассисони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои нақлиётгарди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ бо сафарбарсозии мошину техникаҳои автогрейдер, манипулятор, нақлиёти боркунӣ дар 200 километр роҳу шоҳроҳҳои Хуҷанд Палос, Ғафуров Қаҳрамон Пунгон, Конибодом Деҳмон, Ёвақ Хуҷанд Навобод Дерпе, Овчи Қалача Хистеварс бо пошидани то 75 куб маводи зидди лағжиш ҳолати роҳҳоро ба эътидол оварда барои ҳаракати нақлиёт ва иштирокдорони роҳ шароит муҳайё намуданд. умуман дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ин мақсад то 100 куб маводи зидди лағжиш захира гардидааст.